салому алейкум дӯстон, хушомадед ба канали D-Mobile. Бо шумо ман Далер. Имрӯз абзор ба смартфони Realme 9 Pro мебошад. Мана ин смартфон. Дӯстон, бо як хабари дигар. Медонед мумкин ки ба наздикии YouTube-ро маҳкам кунанд ба территорияи Россия. Барои ҳамин ман дар описание дигар сайтҳо мондагӣ метавонед дар омада ба сайт подписатсия кунед. Realme якбора якчанд модели смартфонҳо баровард. Яке аз инҳо Realme 9i, Realme 9 Pro, Realme 9 Pro Plus. имрӯз абзори мо ба смартфони 9 Pro. Фарқияти 9 Pro аз 9i камтар экранаш нақш шудагӣ, процессори нав мондагӣ ва камераша нақстар кардагӣ. Дӯстон, нархи ин смартфонро дида метавонед дар сайти tiftrender.ru. Спонсори ин видеои мо ҳамин магазин аст. Доставкашон ба тамоми Россия ҳаст бо нархи арзон ва бо гарантия. Ссилка дар описание. Смартфон худаш бошад, ин корпусаш глянсиве мебошад. ин смартфонро бо се ранг мебароранд: кабуд, зангор ва сиёҳ. Дизайнаш бошад, ин дар поёнаш ҷой барои зарядник, наушник ва микрофон ва динамик дорад. дар рости смартфон бошад, сканер отпечатки пальци дорад. ин хеле беҳтарин аст. ва камераш бошад, дида ба смартфони 9i анча калонтар ва ғафстар шудагӣ. ин нишон медиҳад ки ин камерашро хубтар кардагӣ ва мегапикселаш калон шудагӣ ин камера. дар чапи смартфон бошад ҷой барои сим-лоток аст ки ин 2 нано сим-карта мегирад ё ки як флеш-карта, як сим-карта мегирад. корпусаш хеле базеб аст, лекин дар корпусаш изҳои даст мемонад. барои ҳамин дар комплектасияш чихол мебиёд. бо чихол истифода мебарем. бе ягон хел мушкилӣ. бо экономи харида намешинед худатон. оқиби смартфон плоский не, камтар четаш гаштагӣ ва тарафи экранаш бошад плоский. текст аст. комплектасияш бошад, дар коробкаш блок питания дорад ба 33 Вт ва кабели USB Type-C, чихол дорад, скрипка барои гирифтани сим-лоток. плюс ин комплектасияш чихолаша мошини блок питанияша. экрани смартфон бошад IPS матрица мебошад, диагоналаш 16 дюйм. разрешенияш бошад 2400 ба 1080 пиксел. плотность пикселаш 400 ppi мебошад. ин экрана минусаш ҳамин ки ин IPS будагиш. як плюсаш ҳам аст ки ин экран 120 Гц. ин 9 Pro. Pro плюсаш аст ки бо вай экранаш AMOLED экран, наки 90 Гц. ҳама смартфонҳо якҷоша нақс кунад, якҷоша камтар слабитар мекунад, чтоб қимат шуда набаравад нархаш. хай инам ҳамахир шудагӣ ҳозир. бо як плюси ин экранаш шимаш намешад. шим гуфта AMOLED экрананда донидага яркостиша паст кунидага рахҳо боло мепарад. манам хеле боло мебаравад. инанда инам хелакаш нест. якун вай камтар чишмба зиён наша, инаки AMOLED экрананда, инаки инанда вообще ин хелакаш нест. инам як плюси экран мебошад. системаи смартфон бошад, ин бо Android 12 кор мекунад ва бо оболочкаи Realme UI 3.0 кор мекунад. процессори ин смартфон Qualcomm Snapdragon 695 мебошад бо 5G. бо ин процессор бозиҳоро бо качестви средне боз карда метавонед. видеочипаш бошад Adreno 619. памяти ин смартфон 8 ба 128 гигабайт. бо метавонед флеш карта монда то 1 терабайт.
бо як плюси дигараш ба ин смартфон аз памяти дарунӣ ба оперативни памят 5 гигабайти дига ҳамроҳ карда метавонед. ҳамагӣ памяташ 13 гигабайт мешавад. Камераи ин смартфон бошад, ин основнояш 64 мегапиксел, дуюм камераш широкоугольник камера мебошад ки 8 мегапиксел ва сеюм камераш ин макрокамера мебошад ки ин ба 2 мегапиксел. Фронтальни камера бошад 16 мегапиксел аст. ин основной камераш съёмка мекунад Full HD 30 кадр секундашме ва бо 10-кратни зум дорад. Мана дӯстон, тестови съёмка ба Realme 9 Pro. ин камераш 16 мегапиксел съёмка мекунад Full HD 30 кадр секундашме. Батареяи ин смартфон бошад ба 5000 мАч мебошад. ин батарея пур мешавад 65% мобайни ним соат ва дар мобайни 1 соату 2 минут зарядаш пур мешавад. бо якти дигар чизаш плюс мешавад ки ин экранаш IPS барои ҳамин зарядро камтар истифода мебарад. хулоса дӯстон, ин смартфон экранаш беҳтарин аст, ин барои 120 Гц буданаш ва камераш беҳтарин аст ки ин барои 64 мегапиксел буданаш. Процессораш хай 5G қабул мекунад, инам як плюс ки мо хато намекунем. бо ҳамин тамом дӯстон, ба каналои мо обуда шуданро фаромӯш намекунем. Хайр, саломат бошед.